дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба вазирон барои пардохти саривақтии нафақа. макон ва замони баргузории иди сада маълум шуд. хонандагони шаҳри душанбе дар олимпиадаи байналмилалии глобус сазовори ҷойҳои намоён шуданд. варзишгарони тоҷик дар чемпионати осиё оид ба бокс миёни 16 давлат сабқат менамоянд. муфтии русия аз мусулмонон даъват кард ки ваксина гиранд. асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷаласаи васеъи ҳукумат ба роҳбарони мақомоти дахлдор барои пардохти саривақтии нафақа дастуру супоришҳо доданд. дафтари матбуотии роҳбари давлат хабар дод ки дар маҷлис аз ҷумла ҳисоботи вазири молия Файзиддин Қаҳҳорзода, раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода, сардори хадамоти гумрук Хуршед Каримзода ва директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа Дилмурод Давлатзода шунида шудааст. онҳо иттилоъ доданд ки дар соли 2021 аз ҳисоби андозҳо ва пардохтҳои дохилӣ ба буҷети давлатӣ 13 миллиарду 722 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки нисбат ба нишондиҳандаҳои пешбинишуда 101 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ба қавли масъулин чунин нишон дод дар натиҷаи рушди иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани маъмурикунонии андоз, хизматрасонӣ ба андозсупорандагон ва сифати корҳои назоратӣ, рақамикунонии соҳа ва дигар тадбирҳои аз ҷониби мақомоти андоз андешида шуда даст додааст. пас аз шунидани гузоришҳои роҳбарияти мақомоти болозикр, роҳбари давлат ҷиҳати баландбардоштани нишондиҳандаҳои иҷроиши нақшаи пардохтҳои гумрукӣ, бартарафсозии қарзҳои андоз, пардохти нафақа ва суғуртаи иҷтимоӣ ва ба шакли электронӣ гузарондани тамоми муносибати молиявӣ дар ин соҳаҳо дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. ёдовар мешавем ки президенти мамлакат санаи 13 январи соли равон фармонеро имзо карданд ки мувофиқи он андозаи нафақаи амалкунандаи ятимон ва нобулиғон ки бинобар маҳрум шудан аз саробон пардохт мегардад ба андозаи 25% аз андозаи ҳадди аққали нафақаи аз рӯи 39 сол муқаррар гардида зиёд карда шуд. ҳамчунин аз 1 январи соли ҷорӣ маоши хидматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% зиёд шуд. ҳамзамон бо фармони роҳбари давлат аз 1 июли соли равон маоши ҳадди аққали кормандони тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 600 сомонӣ дар як моҳ муқаррар гардид. طبق اطلاع مقامات تاجیک تجلیل سده سنه 1 январ дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. манбаъ таъкид кардааст ки дар ин маросим намоиши ниҳолҳои тухмии зироати кишоварзӣ баргузор гардида, ҳамчунин дар саҳни боғи мазкур рамзи ҷашни сада оташи калон афрӯхта мешавад. дар ҷашни мазкур кишоварзони тамоми шаҳру навоҳии мамлакат олоти кории кишоварзӣ, навъҳои тухмии зироат ва техникаҳои соҳавӣ, хӯрокҳои миллӣ, ярмарка фурӯши ниҳол, гулу буттаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро ки ифодагари ҷашни сада мебошанд ба намоиш мегузоранд, омадааст дар иттилоие ки ховар нашр кардааст. гуфта мешавад дар ин рӯз аз ҷониби вазорати кишоварзӣ тақдими ҷоизаҳо ба фаъолони соҳа низ дар назар дошта шудааст. таъкид гардид ки дар ҷашни имсола олимони соҳаи кишоварзӣ, тухмипарварони мамлакат ва буғпарварон навъҳои гуногуни зироати донагӣ ва ниҳолу буттаҳоро ба намоиш гузошта ба деҳқонон роҳу усули парвариши онро тавсия медиҳанд. 38 нафар хонандагони гимназияи рақами 1 барои кӯдакони болоёқати шаҳри Душанбе дар Олимпиадаи байналмилалии глобус ҷойи ифтихориро сазовор гардиданд, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе. 357 нафар тарбиятгирандагони маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе дар Олимпиадаи байналмилалии глобус фаъолона иштирок намуда аз фанҳои забонҳои англисӣ ва русӣ, география, математика ва биология қуввоозмоӣ намуданд. аз ин шумора 38 нафар хонандагон ҷойҳои ифтихорӣ аз ҷумла 7 нафар ҷойи якум, 6 нафар ҷойи дуюм ва 25 нафар ҷойи сеюмро ишғол намуданд. аз ҷониби муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе ба ғолибони Олимпиадаи байналмилалии глобус диплом ва шаҳодатномаҳо тақдим гардиданд. ёдовар мешавем ки имсол дар Олимпиадаи байналмилалии глобус наздик 18 000 муассисаҳои таълимии давлатҳои гуногун бо теъдоди умумии 198 000 хонанда ширкат варзиданд.
беҳтарин бора Амидховар иттилоъ медиҳад. аз 21 то 30 январи соли равон дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон бори аввал чемпионати Осиё оид ба бокс миёни ҷавонони то 22 сола баргузор мегардад ки дар он варзишгарони марду зан аз 16 давлат аз ҷумла ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Таиланд, Ҷопон, Филиппин, Муғулистон, Қирғизистон ва Малайзия иштирок менамоянд. Иттилоъ медиҳад Амидховар бо истинод ба сомонаи Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс дар ҳайати 19 нафар, 14 мард, 5 зан ба Тошканд сафар баргардиданд. Равил Гайнуддин, роҳбари идораи мусулмонони Русия, дар як муроҷиати изтирорӣ аз мусулмонон даъват кардааст ки ваксина бигиранд. Ӯ қайд кард ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам таслим доданд ки ба худ ва дигарон зарар нарасонед, аммо ҳаёт ва саломатӣ неъматест ки бояд ҳифз карда шавад. инсоният як лаҳзаи душворо аз сар мегузаронад. Миллионҳо нафар наметавонанд бо бемории хатарнок мубориза баранд. Дар айни замон даҳҳо, садҳо нафар дар шӯъбаи эҳё қарор доранд, гуфт Рӯҳонӣ дар шарҳи вазъи коронавирус дар ҷаҳон. Гайнуддин қайд кард ки ҳамаи онҳое ки аз COVID-19 зарар диданд, хешовандон ва дӯстони касе ҳастанд. Муфтӣ афзуд ки дар шароити ҳамагирӣ ҳар як диндор вазифадор аст ки ба тавсияе ва дастурҳои табибон гӯш диҳад. Дар давраи пандемияи шадид роҳи беҳтарини наҷот додани одамон ваксина аст, гуфт раиси мусулмонони Русия. Ӯ тавзеҳ дод ки эмкони на танҳо шахсӣ ваксина шуда, балки атрофиёнро низ муҳофизат мекунад, падару модарони солхӯрда, заифону нотавон беморонро. Равил Гайнуддин аз ҳамаи ҳамватанон даъват кард ки масъулиятшинос бошанд, бираванд ва ваксинаи заруриро бар зидди коронавирус бигиранд ва ба дигарон намуна бошанд. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.